моҳи рамазон фаро расид ва тахфифҳои худро софсавдо баҳри шумо пешкаш мекунад. маҳсулотҳои софсавдо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риш, нез кардани доғҳои пӯсти бадан, хароб ва фарбеҳ кардан кӯмак мекунад. ҳама маҳсулотҳои софсавдо аз гиёҳҳои табиӣ омода карда шудааст. доставка дар шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург бе пул. рақамҳо барои фармоиш дар рӯи экран. салом тамошобинони муҳтарам, дар соли 2020 дига байни реперо ё ин ки блогеро чизе нашава ҳайрон намешем, чунки дар дунё як корои шидест ки корову гапо ҳеч яй. нави кемси баъди айрес пробромадан мазаи репи тоҷикӣ ё ин ки мазаи ютуба грезон ба просмотр подписчики лайка қавр бало карочи. дар канали реп портал барномае ҳаст бо номи реп аналитика ки дар уҷа ягон вақт номи нави кемси набуд, яъне дар топ 10 набуд ва якбора нави кемси ҳамара ба шумораи просмотр гузашт. хотиррасон мекунем ки навик бори аввал аст ки дар барномаи мо ҷои якум мегирад. нави кемсира иҷа ё мухлисош дастгирӣ хуб кардан ё ин ки худаш ҳаракат кардана сар кард. хулас вақте ноз меҳмони нохондаи нави кемси шид дар рафти барнома, навик аз барномаи аналитика норӯзигӣ баён кард ки дар аналитика реперора неву блогерора баҳо додестен. груба говоря, биайҷира репер ҳисоб накард. биайҷи кияй? биайҷи яъне легендаи ютуби тоҷик, яъне ма. медонам брат, уже сарат вайрон шуд. рафтем дальши. бигустатар дар ин гапо бетараф нашид ва да нави кемси ҷавоб дод. хай як видео кира кишта тимболи берун набромада. да нави кемси ҳозираш да ответ доданам хубай, ай тарафи просмотр. чхеле ки ҳози мо дар бораш барнома кардестем. баро ки санг мезанан фақат дарахти мева дора. Пусидай ҳама калашамаш пайрави алкаш пасайнола рӯи бит зад баъди одамо пасайнола рӯи бит зад баъди одамода дар корнес будан Underground rulит. Валлоҳ мегӯ минусуд метем ба номи худо хонда наметонида оно минус. Да, безеби корам ки скоро навикам мошин гирифтания. Да нави кемси бигустатар неву биайҷи ҷавоб дод. Неки батл набитах. Валлоҳ мегӯ минусуд метем ба номи худо хонда наметонида оно минус. бале, баъзеҳо ҳозир ҳайрон шудан ки биайҷи чӣ хел батл мекунад. биайҷи агар хато накунем 10 та батл дораву 8 та победа. ай ҳама соперники сахташ стёпа буд ки дар батлери сол яке ай батлҳои аҷоиб карда буданд. дар батлери сол нави кемсирам иштирок дошт ва афсус ки ҳар ду батлер ай батлери сол париданд. агар ҳамон вақт иде нафар дар батл рӯбарӯ мешиданд, шояд ки имрӯз и хел гапо сар намезад. биайҷи қасам хӯрда мегӯяд. Валлоҳ мегӯ минусуд метем ба номи худо хонда наметонида оно минус. ай и гапои биайҷи маълум мешавад ки эҷодиёти нави кемсира ё чи қахушрӯ мешиноса ё ин ки баръакс. нави кемси дар батл аслан ба версус мухлисора қоил кардагия ки и батл дар Москва бо Клаус баргузор гашта буд. ба фикри шумо байни биайҷи ва нави кемси батл мешава ё ин ки не? карантин батла дар назар надорем, яъне орчапака батли рӯ ба рӯ ва агар баргузор гарда ба фикри шумо кӣ мезана? фикротона дар комментария нависед. мавзӯи дигари мо кӯтоҳай ва аҷоибай. чхел дар боло қайд кардем ноз дар канали репортал барномаи меҳмони нохонда дора ва ба назди ҳама нохонда мерава. офиси авлод медиа омадем. ай глазак маълум ай ки нигоҳ кардестан дар раҳои накардестан. ҳамин тавр ноз меҳмони нохондаи авлод медиа шуд. чӣ тавре ки дар барнома ноз мегӯяд, дар хона одам буд ва дари ӯро боз накарданд. сабаб дар чӣ буд? иҷа якчанд вариантай. шояд ба Москва буд нашинохтанша, шояд хов буданд, шояд нахостанд ки ай абдурозиқ як контент шава ва шояд аз сабаби карантин будан дарк шуданд. эҳтиёт карданам кори хубай. и кор ҳама хел хов накард ва дар инстаграм камтарак гапи чап буд. барон ва сиван оиди масъала дар история инстаграм ҷавоб доданд. акай доди худо дар ин вақт мардум рӯзадорай, мардум карантиндай, да зайди гуфти гапо тарси нами касалиёй. шумо меҳмони нохонда дарини хона рӯй мекунед, хонае ки пури бачаи. аз гапҳои сиёвуш маълумае ки яке аз сабабҳои даранак шудан и тарси ҳамон вабое ки даранак шудани худшона эҳтиёт карданд. чӣ хеле ки доди худорам худша эҳтиёт дорад. вақте ки оилик дар кор мешавад ва душанбе
шеф пефт карантин дайна таги балкон мея ба салафан сумша мепартои давай ам хели тоқа бигардин ай одаму дур бигардин я просто похлопаю трезара уна калон ҳуй кадан ба фикрам иҷадам бачаҳко трезара кушоданд ки барномаро ай треза гузаронанд шӯхӣ мекунем бале дар ин вақт эҳтиёт кардани саломатӣ и беҳтарин чизай ва ҳаракат бояд кард ки бо одамон контакт кардана кам кунем то нест шидани ҳамаи беморӣ саломатии худ ва аҳли оиларо нигаҳ доред хайр дӯстон то барномаи оянда худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо